дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу даъват мекунем. имрӯз дар меҳмонии мо тими сохтмончиён қарор дорам ва умедворам ки мисли дафъаҳои дигар, мисли мавридҳои дигар як бозии ҷолибро ба намоиш хоҳанд гузошт ва кӯшиш мекунанд ки ба аксарияти саволҳо ё шояд ба ҳамаи саволҳо ҷавобҳои дуруста пешниҳод кунанд. имрӯз дар ҳайати ин тим иштирок доранд усмоналӣ маҳмадиев, раҳмон тоҷиддин, шамшод саъдуллоев, раҷабалӣ сайфиддинзода, озодмеҳр ҷамолиён ва сардори гурӯҳ аъзам шарифзода. хуб бачаҳо, барои шумо барор ва муваффақият орзу мекунам. қоидаи аз ҳам асосии бозӣ ки умедворам шумо фаромӯш накардед ин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. хуб агар шумо омода ҳастед, марамат хоҳиш мекунам рақами саволи аввалро муайян кунанд. саволи рақами 9. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. агар он чиз табиӣ бошад, барои мисол баъзе боғҳои ҳайвоноти олмон онро қабул мекунанд ва барои мисол барои филҳо он чиз дар кор мешавад. гап дар бораи чӣ меравад? агар он чиз табиӣ бошад, баъзе боғҳои ҳайвоноти масалан олмон онро ба хушнидӣ қабул мекунанд ва барои филҳо медиҳанд ва ин бисёр онҳо аз ин чиз бисёр хурсанд мешаванд. ҳам бо он бозӣ мекунанд, ҳам боз кадом як кори дигар, як кори муҳими дигар аст ки онро анҷом медиҳанд. ва шумо фақат гӯед ки инҷо гап дар бораи чӣ меравад? чӣ аст он ки метавонистааст ҳам табиӣ бошад ва ҳам не? марамат 1 дақиқа вақт фикр кунед. боғи ҳайвонот. Не, баъси чӣ қабул мекунад гуфт барои филҳо? табиӣ бошад ба боғи ҳайвонот баъс шуда гуфтам. ба чизе қабул мекунад? боғи ҳайвоноти олмон. не дар масалан боғи ҳайвонот қабул мекунам чиро мегӯям барои филҳо табиӣ бошад агар бояд чизи функсия дигарам дорад. қариб мегуфт ки онҷо шахандаш ки именно олмон гуфт чӣ? барои боғ гуфт ки мехӯранд гуфт мехӯранд гуфт? истеъмол онҷо шумо нафаҳмед барои чизе гуфта ки ман нафаҳмидам. фил чӣ мехӯрад? фил чӣ мехӯрад? шояд баъзе филҳои хеле махсус чӯра дар ҳамон хартумшон мегиранд кӯтаген баъзе филҳо мегиранд як намуди чӯр хеле недам мехайбад инакор мумкин хана уламу ягон намуд сабз ягон намуд чӯб боша ягон бозӣ мекунанд чиз мекунанд. 1 дақиқа вақт барои шумо анҷом ёфт ва умедворам чизе фикр кардем. марамат азам ки ба савол ҷавоб медиҳад? раҳмон тоҷиддин посух медиҳад. он чизе ки агар табиӣ бошад дар боғҳои ҳайвоноти олмон онро барои филҳо истифода мебаранд, фикр мекунам ягон намуди дарахт ё ин ки ягон навдаи ягон дарахт бошад, чун мо дар баъзе филмҳо ва филмҳои тасвирӣ дидем ки филҳо дар хартумашон як намуди чӯбҳоро гирифта бозӣ мекунанд, баъзе бо ҳамроҳи кӯдакон бозӣ мекунанд. ва ин ҷавоб бисёр умумӣ аст. як намуди чӯб ё ки ягон навдаи дарахт бисёр умумӣ аст. чӯби дарахти шамшод бошад. чӯби дарахти шамшод. хуб, ва шамшод метавонад ки табиӣ бошад ва метавонад ки сунъӣ бошад. масалан аз
массаҳои пластикӣ бошад. Ҳамин бале, дар баъзе ҳолатҳо метавонанд вақте ки камёб шуд онро бо роҳҳои сунъӣ ба ҳамон монанд карда тайёр кунанд. чӣ дар кор аст баъд ҳамон варианти сунъиаш барои мардум? барои филҳо бо ҳамон чиз бозӣ мекунанд ва филҳо бо он чиз бозӣ мекунанд. иҷоба қабул кунам ман? бале. хуб, иҷоба мо қабул мекунем. Ташаккур мегӯям барои шумо. пешакӣ мегӯям ки шумо хеле кӯшиш карден ва аллакай баъзе филмҳои тасвириам ба ёд оварден ва дуруст гуфтем ки филмҳо бо баъзе чӯбҳо бозӣ мекунанд ва фақат дар интихоби Шамшод ва Арча хато карден. Арча ҳастин. Арча ва бо он чӯб оно дандонашон намекобанд, ҳатто дандон мекобанд ҳатто ва фақат дар боғҳои ҳайвоноти олмон мехоҳанд ки ҳамон чӯбе ки онҳо истифода мебаранд табиӣ бошад, яъне ба саломатии филҳо зарар наорад. чӯбҳои дигар метавонанд ки ба саломатишон зарар биёрад аз рӯи баъзе моеҳое ки аз он ҷудо мешаванд, намедонам обу таркиботи дигаре ки ҳастанд ва ҳамаи ин чиза дар боғҳои ҳайвонот меомӯзанд то ба ҷонварон осеб нарасад. саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. он предмет соли 1878 тайёр шуда буд ва ҳамон вақт мегуфтанд ки маводе ки дар он истифода шудааст ҳудуди $20,000 ташкил медодад ва агар барои шумо бисёр зарур бошад ман мегӯям ки он аз платина ва иридии иборат аст. хуб ва яъне ки 39 каме зиёдтар аз 39 миллиметр баландӣ дорад ва ягон нигораи осорхона нест, яъне экспонати музей нест ва дар шояд 100 солаи охир як ё якчанд маротиба онро мавриди истифода қарор доданд. вақте ки ҳамон чиро мавриди истифода қарор медиҳанд бо як таҷҳизоти дигар дар кор мешавад. чӣ таҷҳизот аст он? савол эҳсос кардем ки ду қисмат дорад, душвортар аст. яъне ҳам бояд ёбед ки чӣ таҷҳизот аст. ман таркибша гуфтам, ҳатто баландишам гуфтам ва бояд ёбед ки вақте ки онро берун оварданду мавриди истифода қарор доданд бо як таҷҳизоти дигар ҳам дар кор аст, бе он кор намеояд. хуб, чӣ таҷҳизот аст он? марамат фикр кунед. платина ва ириди 1887 39 миллиметри қака 3 сантиметр $20,000. این خمه کمتر نیستن داورده نبود. платина ириди чӣ мекунем? платина ириди یا تجهیزات دیگر هم در کار اون تجهیزات اساس رو یا برای گفته این فهمیدن نکنه. سوال کنه چیه؟ платина ириди 1878 گفتن؟ اون دولت در بمب اتمی اختراع نشدگی بود چی؟ نه برای که میگه کم استفاده شده که 2 بار 3 بار میگه. همون بمب اتمی را کم استفاده بوده گنز. این نزدیک. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад. ин як асбоб барои пармакунии масъулияи сахт мумкин бошад. асбоб барои пармакунии масъулияи сахт. платина ва ириди бисёр сахт бошад барои истифода бо асбоби пармакунӣ. яъне ки он таҷҳизоти дигаре ки дар кор мешавад ин ягон чизе ки бояд парма карда мехел. ҳамин чиза дар назар дорем. гуфтем ки вақте ки онро мавриди истифода қарор медиҳем бо як таҷҳизоти дигар ҳам дар кор мешавад. хуб, иҷоба қабул кунам. ин ҷавобро қабул мекунем ва биёед ҷо меёбем.
вақте ки ман барои шумо Париж гуфтам, чӣ ба ёдтон меояд? Агар гӯям ки бюрои ченакҳо, бюрои байналмилалии ченакҳо дар Париж, чӣ ба ёдтон меояд? Ба фикри шумо чӣ аст ҳамин? Як силиндри диаметр ва баландии 39-17 миллиметр аст, платиновая ириди. 90% ба фикрам, агар хато накунам, платина аст ва 10% ириди. Ягон чӣ ба ёдтон омад? ин эталони килограмм аст. эталони килограмм. Ва вақте ки онро берун кардан, албатта тарозу дар кор мешавад. Ва ҳамун тарозу хати мечаст. ин эталон аст ва шумо дар мавриди эталон маълумот доред ва медонед ки он кай мавриди истифода қарор мегирад. саволи рақами 1. 31 декабри соли 2002 дар Куала-Лумпур дар Малайзия як фестивали чатарбозон ё парашютистҳо баргузор шуд. шахсони хеле зиёд, варзишгарони хеле зиёд, дӯстдорони ин намуди варзиш хеле зиёд иштирок доштанд ва фақат 10 нафар бо шодӣ мегуфтанд ки мо ҳамин корро кардем, яъне ин корро мо анҷом додем. чӣ кор будааст ки онҳо бо шодӣ дар бораи он суҳбат карданд? яъне ҳамаи онҳо албатта парвоз карданд, ҳамаашон дар ин фестивали чатарбозон ё парашютистҳо иштирок карданд, вале фақат 10 нафарашон шодии бештар мекарданд, мегӯянд ки мо ин корро анҷом додем. чӣ корро карда буданд онҳо? марамат, 1 дақиқа вақт фикр кунед. Ягон башня муки бай кипаридания. Ам бай ох близнецы бай. Дутага. شاید هم پیوستگیش پردگی باشه. ам баландим ки бай кедина. هر کس دخمه Айже баландар пардагӣ аст. Не ай пас набур ай. ай бино. ҳамон бино. Ай ох 2002 у яке аз баландтарино буд ҳамон машине ки Малайзияда. Муки ай ҳамҷа با بینن اجازه یکم دیگه بودیم تاریخ دم نزدیکی داره که یکون ساعت قطعی یکون خیلی علاقه مندم داشته باشه شاید آخران پرواز باشه که ما این کارو کردیم که بشه همه تو فخر کردیم ما تو خیلی بسیار گذشت نمیشه که پس تا مسافه از کجا گاز قطعی پول بالا میبره یا دیگه باید مراد بالون نه دیگه هم میگه فستیوالی 1 دقیقه وقت شما سپاری شد. مرامت سردوری دسته کی به سوال جواب میگوید؟ ما با خلاصه آمدیم که شاید اون 10 نفر پاراشوتیستان که در فستیوالی که در کوالالامپور اشتراک داشتند فکر میکنیم شاید که در زمان نقطه بلندترین کوالالامپور باشنه پترون است که در همونجا هست شاید از همونجا پرواز انجام داده باشند. فهمم. همون دو گونه هایی که هست. بله. دو مناره بسیار بلند. بله. کی بود در کوالالامپور؟ از میان شما؟ سوال دیگه خیلی میگذاریم. کی میخواد که در کوالالامپور باشد؟ همه. و یک وقت یک چند سال پیش ما وقتی سفر داشتیم به مالایزیا و یکی از جاهای بسیار سیرودم و تماشابابی کوالالامپور همین اطراف همین مناره است و ما اونجا تماشا کرده بودیم و واقعا هم یک مناره بسیار زیبا هم هست، یک جای بسیار زیبا، یک مرکز تجارت، مردم خیلی زیاد میان، آشخانه‌های زیاد، کارگاه‌های زیاد در آنجا هستند. خب خلاصه یک جای خوب است. من جواب شما رو قبول میکنم. زیرا که من نمیتونم جواب نادرست است گفتم اون رو قبول نکنم. باید قبول کنم. و بعد گویم که این جواب نادرست است. فقط 10 نفر از میان همون شمار زیادی اشتراکچیان در این فستیوال چاتربازان با شادی میگفتند که ما سال نو رو در هوا استقبال گرفتیم. همون لحظه که اونا پرواز میکردن ساعت 12 شب بود و خب اونا با شادی میگفتند که فقط ما این کار انجام دادیم.
саволи рақами 5. дар савол гап дар бораи ду нависандаи бузурги асри 20 меравад. нависандаи бузурги асри 20 русия, ки мешавад гуфт ки онҳо ба ду хоҳар оиладор буданд. хоҳарои ҳамхун ҳам ки набуданд, яъне ба ду хоҳар оиладор буданд. шумо ё насаби он хоҳаронро бигӯед, ё насаби он нависандаҳоро. савол фаҳм аст? ва мо баъдтар хоҳем гуфт ки чӣ гуна хоҳар буданд онҳо. марҳамат, 1 дақиқа вақт дорем, фикр кунед. нависандаи асри 20 ки чои мадамизои ладам петрус рахам катшану асри ду нависандаи бузурги асри 20. нависандааш дакунам. Кия асри 20 нависандаи рус? Кия да бечунус? Пуга? Чехов. Сол асри чанда? Маяковский. Бузург. Хай Пушкин пешна нест. Биста? Бисте, по-моему, бисте ба фикр. ду бародар ки бародар просто ду нависанда ба ду хоҳари ду хоҳар ва шуда. 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, ки ба саволҳо ҷавоб диҳед, дуруст пешниҳод мекунад. ду насаба мегӯям, шумо яке ба ёдтон меояд ягон чи? хуб, Ольга Книпер ва Мария Андреева. номҳо Маша ва Ирина. ин ҳамчун як калидчия ки яке ба ёдтон меояд чизе. марҳамат, агар чизе ба ёдтон омад, мо омода ҳастем бишнавем. Чехов нест? ин шояд ин ду нависандаи асри 20 Русия, Чехов ва Тургенев бошад. иҷоба қабул мекунам ва айнан ҳамон вақте омад ки воқеан ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд, вале мо медонем ки шумо бисёр кӯшиш кардем. инҷо гап дар бораи Чехов ва Горки мерафт, ки онҳо оиладор буданд ба актрисаҳои театр Ольга Книпер ва Мария Федоровна Андреева. хуб, онҳо нақши хоҳароро бозӣ карда буданд, Маша ва Ирина, дар як намоишномае ки се хоҳар ном дошт. ва ин намоишнома бисёр машҳур буд ва ҳама дар бораи ин медонанд. дар он ҷо хоҳари калонӣ ва хоҳари майдакӣ буд, ба фикрам хоҳари хурдӣ. саволи рақами 2, таваҷҷӯҳ кунед ба савол. шумо бояд як таҷҳизотеро ёбед ки аввали соли 1973 истеҳсоли он дар заводи оптика механикии Ленинград ба роҳ монда шуда буд. як таҷҳизоте буд ки масалан дар деҳа, барои мисол, бори аввал овардани он ҳангома шуда буд ва бачаҳои қишлоқ ҳама дар пушти дари нафаре ки ё барои лаззат бурдан аз он меҳмони соҳиби ҳамон таҷҳизот мешуданд. ва ин таҷҳизот, яъне намунаи шӯравии он соли 1973 ба истеҳсол шурӯъ шуд. ин таҷҳизоти маишӣ дар ҳамон иттиҳодияи оптика механикии Ленинград. ва шумо бояд 1 дақиқа ёбед ки чӣ таҷҳизот аст ки ин қадар як вақт маҳбубу камчин будааст. марҳамат, фикр кунед.
видеоприемник. Видеомагнитофон. Видеомагнитофон می‌کنم. заводи оптика می‌خواد 1973 73 оптика که واسه چیه؟ ҳамин вай буда ки чун дорад пеш мегуфтан ки дар қишлоқ масалан мона ҷамъ мешан кино тамошо мекарданд видеомагнитофон охи. Магнитофонш меган кассета. видеомагнитофон охи. эхе мебурам кассетара هم мемонам. آواز میبردم نشون میتونم ҳамин вакуум видеое ки мақсад Чё усад барои доска электронӣ гуфтед ки номи ҳамин чӣ? не масалан ҳамин видеопроектор бошад мумкин ҳамин оптика кишид вай бояд атраҷа метакунад Пештар буд охи. Чӣ нана буд автобус. не вай чӣ хина буд вай бояд бошад вай буд охи. Пештар охи буд. сайти хулӣ нишон медадам гуфт соли ҳаво Пеш. 1900 аввали музибистан буд. Бар вақти бад. именно видео сигнал як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад. садло шамшод хулосаи тимро ба шумо муаррифӣ мекунад. марамат шамшод. شاید این ویدیو کاستا باشد ویدیو ماگنیتوفون видеомагнитофон ё видеокассета? همونه که ماگنیتوفون اسبابی که ویدیو و کاسته کاسته را رو میگذاشتن و بعد به نمایش میامدن ина мегуфтанд видеомагнитофон. ویدیو ва ماگنیتوفون ин як вақт бисёр чизи камчин буд. بله ҳам хел буд не? درست تا سال 2000 چند 5 шумо ба ҳаётон аст ҳамон видеомагнитофоно? ها باید اون هست خوب باید اون هست баъзеш хел аз болояш кушода мешуд кассетааш. وای گالوفکاش با مبلغ های نو бо пулҳои нав тоза мекардем ки чиркин наша. хуб вохелам ҷавоби шумо қабул аст ва ҷавоби шумо дуруст аст. мо бозиро идома медиҳем. ин вохелам видеомагнитофон аст ки соли 1973 дар заводи оптика механикии Ленинград ба истеҳсоли он шурӯъ карда буданд. ҳарчанд ки шахсоне ки аз хориҷа меомаданд масалан оно меоварданд аҳёнан ҳамин чиза ва ин таҷҳизот кай маҳбубият дошт. саволи рақами 12. миёни ҳама тӯҳфаҳои бисёр қимате ки як вақт ба брежнев тақдим карда буданд як тӯҳфа ки ба шарафи асосгузори яке аз шаҳрҳои амрикоӣ номгузорӣ шуда буд яъне тӯҳфаи хоса маҳсуб мешуд ва яке аз хостаҳои худи брежнев ҳам буда ине ки ба ҳамин самт таваҷҷӯҳ доштааст. шумо гӯед ки ҷо гап дар бораи кадом шаҳр меравад? мо гуфтем ки ин тӯҳфа ба номи асосгузори яке аз шаҳрҳои амрикоӣ гузошта шуда буд ва шумо гӯед ки ин кадом шаҳр аст? марамат агар савол фаҳмо аст як дақиқа вақт фикр кунед. نه توفه که با واشنگتن باید ممکن حاضر باشم من چی است فهم چی است شهر هست خیلی ممکن است خیلی تریل کد واسه کوز واسه خودم برژن به همین چی میونی توفه قیمت‌ترین همون توفه توجه داشت میگه خیلی همون چیز توجه داشت همون نام توفه نام توفه مگه چی باشه چی گفتم واشنگتن است یا اینو باید پلیس شده دیگه شهر وریانت نیست میگه باشه شهر شاید همین اونطور به اساس بوده شهر مقصد خیلی منطقیه می‌بینین کو کدوم یگان شاتوی دیگه‌اش هست بنو یگان آدم як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад. муҳтарам ровӣ мо ба хулоса омадем ки ин шаҳри вашингтон мебошад. вашингтон мебошад ва ба шарофати аввалин ҷорҷ вашингтон. президенти
номгузорӣ шудааст, ҳамин тавр? Ва тӯҳфае ки ба Брежнев ҳамон вақт тақдим карда буданд ва яке аз тӯҳфаҳои бисёр арзишманд барояш дониста мешуда, ин ба назартон чӣ метавонад бошад? муҳтарам ровӣ, ба фикри ман Брежнев ба ягон намуди чиз ё ашё эҳтиёҷ надошт ва ин аз номи амрико тӯҳфаи овардаи онҳо шояд ягон намуд сувенирҳо, ягон манзараҳое ки дар шакли сувенир сохтааст аз ҳамон шаҳри Вашингтон ҳамонҳо бошад. Фаҳмо. Бар сурат ин ба назартон ки Вашингтон аст. агар равшанӣ меандохтед хубтар мешуд. Ман як ними насаба баротон мегӯям. Антуан Ломе де давомша шумо гӯен. Ва ҳама давоми ҳамин насаба гӯен ҷавоби дуруст мешавад худаш. Антуан Ломе де наёфтен? Як, ду, се. Наёфтен. Антуан Ломе де Кадиллак. Кадиллак Мошин. Ва ин номи ҳамон асосгузори ин шаҳри Детройт аст ва пойтахти автомобилии амрико ҳам мегӯянд. Ва Брежнев ҳамин гуна дӯстдори мошин ва суръати бисёр баланди ҳаракат будааст. ҳамин гуна дар баъзе қиссаҳои ҳаётӣ ҳам ҳаст ки дӯстдори суръати бисёр баланди ҳаракат бо мошин буда. Хуб мошинои гуногуна дӯст медошта ва сарварони кишварҳои дигари дунё ҳам медонистанд барояш мошин тӯҳфа мекарданд, вале ин модели Кадиллак акнун бо қиматтару пурарзиштару хостанитар барояш. саволи рақами 4. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як вақт роҳбарияти метрополитени Мексика ба хулоса меояд ки як кори хубу заруриро анҷом бидиҳад барои мусофирон ва ба мусофирон бепул ҳамон чизро тақсим мекунад. вале ба шарте ки боз онро баргардонанд. медиҳад то баъди чанд дақиқа онро баргардонанд. буданд ҳолатҳое ки баъзеҳо он чиро албатта барнагардонданд. гап дар бораи чӣ меравад? савол фаҳмо аст? маромад як дақиқа вақт фикр кунед. باید بگیرم تقسیم کاری خوب چیزی برگردونم. یک ممکنه که از این ترماندگی باشم که میخوانی رفته میره کتاب ممکن گازیته کتاب مثل شما را آدم میخونین می هر روزه ممکن را کتاب باشه کتاب هر باشه روزه را میمونن تام روزش میره میخونی میفری راحت باشه برای کی واسطه شاگرد چونکه کتاب وایده بسیار میخونم کتاب من مثلا یک مکسیکن نمیدونم بسیار وای کتاب میخونم وقت شاید کتاب مونده باشم ولی وقتی بعضی آدم دقیقه زیر مطابق میدیدم میبرم برای میدونم بعضیش خیلی چیز میشه یا وارن کتاب میشه یک وارن دیگه مثلا برای کاری خوب در وای مثلا مسافرات بپول خدمت رسوند. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад. роҳбарияти метрополитени Мексика ба хулоса меояд ки як яъне ки кори хубро ба қавле барои мусофиронош анҷом бидиҳад ва як чиро бепул ба онҳо тақсим мекунад. ба шарте ки мегӯяд боз бармегардонед. албатта кам набуданд нафароне ки дигар барнагардонданд. гап дар бораи чӣ меравад? و هر کس تقسیم کرده که در داخل مترو گذاشته بودند. не тақсим мекарданд масалан ва нафароне ки худашон ҳам хоҳиш доштанд ба нафароне ки худашон тақсим мекарданд. яъне муҳим ин ки бепул тақсим мекарданд, пул намегирифтанд барои ин. бепул тақсим мекарданд ба шарте ки мегуфтанд хе боз бармегардонед.
зиёд буданд албатта нафароне ки баргардонданд, аммо кам набуданд нафароне ки барнагардонданд. гап дар бораи чӣ меравад? фикр мекунем шояд роҳбарияти метрополитени мексика барои мусофирон китоб тақсим мекарданд барои як беҳбудӣ овардан ба манфиат овардан. китоб ва мегуфт ки баъд бармегардонен бо бале вақти фаромаденам хеле ки баъд вале ягон вақти дигар. читавре ки дар бисёри шаҳрҳо дида мешавад социальная библиотека дар кӯчаҳо китобҳо мондагиянд мардум мегиранд бо абрат ва чаро баъд барнагардонданд? баъзе одамое ҳастанд ки мегӯянд ки савоб аст дуздидани китоб. хуб, ба назартон ин китоб аст. ман ҷавоби шуморо қабул мекунам. ёдрас мешавам ки ҷавоби дурустро ман дар вақте ки шумо баҳс мекардем ҷавоби дурустро ман шунида будам. дар байни ҷавобҳое ки шумо доштен буд ҷавоби дуруст ва айнан ҳамин китоб буд. дуруст аст. саволи рақами 10. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар асарҳои худ Достоевский он гурӯҳи мардумеро ки ба ғайбат машғул буданд, ба гапчинӣ машғул буданд, бо як ибораи аҷоиб ифода карда буд ё ифода кардааст. дар асарҳои худ Достоевский нафароне ки ғайбату гапчинӣ мекунанд онҳоро бо як ибораи аҷиб ифода кардааст. бисёре албатта ҳоли бо ин чиз розӣ нестанд, аммо ба ҳар сурат ин назари Достоевский аст ва ӯ андешаи худро ҳамин тарз бо ҳамин мафҳум бо ҳамин ибора ифода кардааст. чӣ гуфтааст ё киҳо гуфтааст, чӣ гуфтааст ба қавли нафарони гапчину суханчину гаппароканро? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. романи Достоевский ҳамон ном дуруст идиот аст. асари Достоевский идиот не қай китобуш мутабора хонда ба вай намед мутин добро гуфта идиот не не ҳамчи назими будам савол خیلی با کتاب داشته ممکنه در دیگه کتابش همچون عباره استفاده بوده گوشه درباره هم بو میبینه درباره هم بو نفسه گوشه номи китоб ба инҷи ахи китоб киши умуман дар дохилиш мегӯянд дар бораи ҳамаш гап зада китоб нависага итоби масалан маънӯш дар ин китобҳо дар асарҳои худ Достоевский در این باید در کتاب ممکن پرتر در دیگه اثرش کتاب идиот ایدیوت نسته گوشه ин даставерен аст масалан дуруст ҳами чи не китоб дура дуруст 100% идиот ам нахондам ӯ ҷами калима як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат. марҳамат Садло Шамшод посух медиҳад. марҳамат. шояд ин аз номи худи асар бошад идиот. онро ҳамин гуна ном мебурд. ама хел бошад яке аз асарҳои асарҳояш. номдори бузурги حتی اثرش رو به این گونه نامگذاری کرده است و در بسیار اثرهای شاید با این عباره را استفاده برده باشد. хуб, ин ҷавобро қабул мекунем. шумо ба фикрам
романи бисёр машҳури Фёдор Михайловича дар назар дорем, ки бори аввал соли 1821 бори аввал соли 1868 агар хато накунам дар русский вестник нашр шуда буд. Ва мегӯянд ки идеи амин роман вақте ки дар Олмону дар Швейтсария буда ҳамон вақт пайдо мешавад ва фикр мекунам ки бо қисматҳои дигар ошно ҳастанд. хуб, аммо ин ҷо дар асарҳои худ Достоевский ва ман гуфтам ки баъзеҳо шояд ба ин рӯзӣ нестанд. Ин албатта ходимони газетаҳо буданд ки розӣ нестанд ва ҳолиам шояд розӣ нестанд, зеро ки ӯ ҳамин гуна ғайбатчиҳоро дар асарҳои худ гуфта буд газетаҳои равон, ходячие газеты гуфта буд. бо ҳамин мафҳум яъне ифода карда буд. хуб, ба ҳар сурат шумо бисёр наздик омадед, бозии хубам нишон доден. ташаккур мегӯям барои шумо. ман ёдрас мешавам ки тими сохтмончиён дар меҳмонии мо буданд ва ташаккур ба шумо бинандаои азиз ки моро тамошо кардем. хуб, мо мавсими навро эълон кардем. Бинандаои азиз, новобаста сину сол, ҷинс, хуб, марҳамат, биёен ба клуби зеҳнии интеллект шоу 6 нафар шавен, якҷоя биёен бозӣ кунен. барои бурд кардан ё барои бохтан не, барои масалан мо ҳарчанд ки барои 3 ҷои аввал тӯҳфаи хуби пулиам дорем ки ба қарибӣ мо ин мавсима ҷамъбаст мекунем ва тақдим мекунем. шумо фақат барои таҳрик додани мағз, барои машқи зеҳнӣ, барои бештар кардани донишу маълумоти худ биёен мо сабтҳоро баъди соатҳои корӣ мегузорем, то барои онҳое ки кор мекунанд мувофиқ бошад. ва умедворам ки мо якҷоя ҳамин гуна клуби хуба месозем ва пайравони зиёд пайдо мекунанд ва камакакам ки бошад дар тарғиби илму дониш саҳм мегирем. хуб, ҳама рӯза мо шуморо дар муассисаи давлатии телевизиони Сафина интизор ҳастем. ба охир расед интеллект шоу барои имрӯз. Субҳон Ҷалилов будам. То нашри дигар комёбу муваффақ бошед.